мавсимҳои охир барои Магуайр душвор гузашта истоданд. Замоне беҳтарин дар хатти дифоъ буду, имрӯз масхараи мухлисон. Ба назар дилмондаи касбаш шудааст ва ҳатто Гарет Саутгейт ҳам барояш афсӯс мехӯрад. Саутгейт аз муносибати мухлисон ва садоҳои баланди онҳо нисбати ҳимоятгар Ҳарри Магуайр нигаронӣ мекунад. Боз киҳо дар ҷаҳон аз ҷониби мухлисон реаксияи бад мегирифтанду масхарааш мекарданд? Имрӯз хоҳем гуфт. мавсими нави Лигаи Чемпионҳо оғоз мешавад. Рӯзи 19 сентябр душанбе мизбони бозии аввали даври гурӯҳии Лигаи Чемпионҳои Осиё байни дастаҳои Истиқлол ва Ал-Дуҳайл мегардад. Дар Аврупо бошад Милан дар хонаи худ бо Ньюкасле ки бори нахуст дар чунин мусобиқаҳои бонуфуз иштирок мекунад, бозӣ анҷом медиҳад. Шумо метавонед бо хизматрасониҳои ширкати 1x ҳам бозиҳоро тамошо кунед ва ҳам аз коэффициентҳои баланди он фоидаи пулӣ ба даст оред. Дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз ҳама бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди Touchfood. Ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. ҳикояи Бекхем ҷолиб аст. Замоне сарвони мунтахаби Англия аз ҷониби мухлисон критикаи сахт мешуд. Сабабаш бошад моҷарое дар ҷоми ҷаҳон гашта буд. Аз асабоният Бекхем аз қаҳрамон ба антиқаҳрамон баъди корти сурх гирифтан барои қоидавайронкунии муқобили Диего Симеоне дар даври 1/16 ниҳоӣ табдил ёфт. Англия аслан дар бозӣ пештафт буд, вале баъди хориҷ кардани Бекхем мунтахабаш дар зарбаҳои 11 метра ноком шуд. Мухлисон ин кори Бекхемро танқиди сахт карданд, аммо баъдан Давид бо ҳамон зарбаи муҷаллои ҷаримавиаш ба дарвозаи Юнон дубора ба дӯстдоштаи мухлисон табдил ёфт. дар футбол ҳатто беҳтарин ассисткоронам ба масхараи даҳони мухлисон табдил ёфтаанд. замоне Озил бо ҳунараш ҳамаро мафтуни ин бозӣ намуда буд. аз футболбози калидии Реал ва обрӯи зиёддошта ба нафари нолозим дар Арсенал давоми чанд мавсим табдил ёфт. солҳои охири сармураббигии Арсен Венгер бо Озил зебо гузаштанд, вале баъдан кор то ҷое расид ки шартномаашро 6 моҳ пештар бо дастаи лондонӣ қатъ намуд. ба назар ӯ дигар хоҳиши кӯмак кардан ба дастаро надошт ва мухлисон айбро дар футболбоз медиданд ду рафтанашро талаб доштанд. дар мунтахаби Олмон ҳам ҳолаташ ҳамин хел шуд. худи Озил сабаби рафтанашро дар расизм ва эҳсоси ҷудогонӣ гуфтааст. футболбозе ки ҳатто дар финали Лигаи Чемпионҳо ҳам гол зада бошад, критикаи мухлисонро ҳатман мебинад. ин гуфтаҳо ба Кай Хаверц тааллуқ дорад. баъди гузариш бо арзиши 65 миллион евро ба Арсенал, Хаверц бо муҳити нави даставӣ рӯбарӯ шуд. ҳатто бо шумораи ками бозиҳояш дар Арсенал, кӯчактарин иштибоҳи ӯро расонаҳо ишора мекарданд. сармураббии даста Микел Артета мухлисонро ба дастгирӣ ва эҳтиром нисбати Хаверц даъват кардааст, чунки ӯ ҳанӯз дар марҳилаи мутобиқшавӣ қарор дорад. ҳолати Магуайрро дар хотир доред? Он дастгирӣ аз ҷониби сармураббии Саутгейт ҳам беҳуда набуд, зеро сармураббиҳо хубтар аз ҳунари аслии футболбоз огаҳӣ доранд. ҳатто худи Саутгейт ҳам дар Евро 1996 чунин ҳолатро баъди нокомӣ дар зарбаи 11 метра дошт. турнире ки дар Англия гузашта буд. ҳолати ногувор буд, зеро Англия аз дасти Олмон шикаст хӯрд ва ҳамон зарбаи хато то имрӯз фаромӯш нашудааст. новобаста аз сармураббии мунтахаби Англия шудан ва муносибаташ бо мухлисон, критикаи мухлисон ва суроғи Гарет Саутгейт кам намешавад. дар ин рӯйхат боз Гарет Бейл ҳам қарор дорад. ҳунари ӯро ҳамагон ба хубӣ медонистанд ва он зарбаи олияш ҳанӯз ҳам дар хотирҳо боқӣ мондааст. аммо мухлисони Реал на ҳамеша дастгирӣ аз Бейл мекарданд. дар Испания ҷароҳатҳо Бейлро аз майдон дур сӯхтанд. тамошобинон ҳам дар навбати худ ӯро ҳамчун аутсайдер қабул карданд. муноқишаи Роналдо бо сармураббии дастаи пешинааш Эрик Тен Хаг то ҷои мазоқу масхара шудани Роналдоро нишон дод. дар он моҷаро яке пуштибонӣ аз Роналдо мекарду, дигаре кори Тен Хагро баҳои пас медод. аз майдон пеш аз анҷоми бозӣ баромада рафтани Роналдо мухлисони девҳои сурхро нороҳат кард. критика ба суроғи криш ҳамон лаҳзаҳо зиёд ба чашм мерасид ва нобиғаи футбол интизор шудан нахосту пеш аз муҳлат шартномаро бо дастаи Юнайтед қатъ кард. Роналдо худро дар Арабистон роҳат ҳис дорад ва натиҷаҳо ҳамоно беҳтарин ҳастанд, вале Тен Хаг ҳанӯзам бо шогирдонаш даст ба гиребон шуда нишастааст. ба ақидаи шумо боз кадом бозингарон лаҳзаҳои бадеро доранду имрӯз масхараи даҳони мухлисон ҳастанд? ҳатман дар комментария қайд кунед ва навори ҷадидро мунтазир бошед.